Някакъв сафона номером هست бардори на ҳамаи модел телефони ҷа ҳаст бардоро ҷамӣ фақат бардоро чад месин магаз някакъ спондай наби марҳамат неҷа запча сухтагӣ шикастагӣ лабой модел бардоро телефони ҳаст ҷа рӯз бардоро бозурайна тамошо кини якак карбонайна телефони зу дурайна бардоро марҳамат не тамошо кини ҷа ҳамаи модел телефони ҳаст мақсад биёин шаҳри Қурбонтепа кӯчаи Баҳор магазин якак спон сухтагӣ шикастагиро биёран мехаранд ҷа ина бардоро марҳамат тамошо кини беҷару бачаҳо бузургайна марҳамат неҷа бачаҳо торд овардагиай бо торд фуртесайна тамошо кун мақсад марҳамат навардаро яко телефон овардагиай шеф телефони чандия 1500 сум 400 сум хелая навардаро тамошо кунем не торто чандия ку чашем тортатку чи хелая ку я вилкаптеку ина бардоро ҷарӯз бузурай номераи 907 89 18 бардоро бисёр вақт нави бардорум шаҳри Қурбонтепа ҷои корум бии як чиптеку